спартакиади варзишӣ байни омӯзгорони мактабҳои шаҳри Хуҷанд оғоз гардид. Он дар толори варзишии мактаби хонандагони болаёқат гузаронида шуд, ки омӯзгорони беш аз 40 муассисаҳои таълимӣ ва хусусии шаҳр иштирок карданд. Спартакиадии мазкур 5 сол инҷониб аз рӯи намудҳои гуногуни варзиш дар Хуҷанд гузаронида мешавад. Ҳадаф дӯстӣ байни омӯзгорони шаҳр ва тарғиби тарзи ҳаёти солим аст. Асаби он ки дар дигар вақтҳо, яъне ки дар вақти таътилии дигар рӯзҳо омӯзгорон бо таълиму тарбияи хонандагон машғуланд. Спартакиада бошад дар вақти фориғ аз дарс, яъне ки дар вақти таътилии тобистона, зимистона гузаронида мешавад. спартакиади варзишӣ тибқи нақшаи маорифи шаҳри Хуҷанд баҳри татбиқи барномаи давлатии тарзи ҳаёти солим рӯи даст гирифта шуд. Мудири маорифи шаҳри Хуҷанд Муҳайё Акмалхоҷаева дар спартакиада суханронӣ намуд. Вай таъкид кард, ки рӯзи гузашта дар гимназияи рақами 4 мусобиқаи тенниси рӯймизӣ ва тирпаронӣ гузаронида шуд. Комиссия ғолибонро муайян карда ба онҳо нишони саррисинагӣ ва сипосномаҳо тақдим намуд. спартакиади варзишӣ байни омӯзгорони шаҳри Хуҷанд аз рӯи 5 намуд шашкаш, шоҳмот, тенниси рӯймизӣ, волейбол ва тирпаронӣ гузаронида мешавад. масъулини шӯъбаи маорифи шаҳр бар он назаранд, ки гузаронидани ин гуна чорабиниҳо байни омӯзгорон дар таътили зимистона мувофиқи мақсад мебошад. ҳозирони гиромӣ, албатта ин спартакиади варзишӣ ки мо тибқи нақши шӯъбаи маориф доир намуда истодем, ин албатта дастаи омӯзгорони мактабҳои шаҳри Хуҷанде ки аз рӯи 5 намуд ва гирифтани ҷойҳои ифтихорӣ сазовор гаштанд, албатта ҷомеаи омӯзгорӣ, маъмурияти мактабҳо дар шӯраи шӯъбаи маориф ки моҳи январ доир мегардад, дар он ҷамъбаст гардида ва иштирокчиёни фаъол бо диплому ифтихорномаҳо сазовор гардонида мешавад. дар ҷанбасти спартакиада ба омӯзгорони ғолиб ҷом ва медалу ифтихорнома тақдим карда шуд. гузориши Фарзона Шамсӣ ва Насим Раҳимов барои барномаи иттилоотии Хабар.